алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хабари имрӯзаро ба шумо расонданем ки як гурӯҳ таксистои шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон дар ватсапи ман ҷамъ омаданд ва мехоҳанд ки дӯстони худро пайдо кунанд ки то ки дар роҳ танҳо нараванд. Шумо бошед агар Тоҷикистон рафтанӣ бошед ё ки бор роҳӣ карданӣ бошед, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экрани ман ҳаст занг занед. Ман ҳар як таксистора, ҳар як наистагии шумо дар ватсап ман номерҳои ҳамашонро мепартоям. Шумо занг занем, маслиҳат кунем, ҳамроҳи онҳо ба Тоҷикистон равем. Дӯстони азиз, мардуми худмон беҳад мардуми ба меҳранд, мардуми чақчақиянд, дар раҳ монда намешавем. То бозӣ дӯстони азиз, ягон хизмат шед, марҳамат дар номерҳои мо занг занед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хабари беҳтарин ва хуб барои шумо. Нафароне ки ба Тоҷикистон мераванд ё ки бор мебаранд, мошинҳои сабукрав, як гурӯҳ бародарони тоҷик, бародарони ғариб дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо. Дар группа, дар телефони ман, дар ватсапи ман группаи таксиёи Екатеринбург ба Тоҷикистон ном ҳаст. дӯстони азиз, ба касе ки дар кор боша, мошини майда, марҳамат обращаться кунем ба номерҳои ман. Номерҳои ман дар ин поён ҳозир мемонанд. Шумо